Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Муҳтарам вазирон ва раисон, ман имрӯз шуморо махсусан чиз онлайн, яъне ҷамъ кардан, медонед ки карантин, коронавирус, ман шаҳр нест, ҳами шумо дар гирам ҷамъ карда шумо ҳа каришина. Ана мехе мақсади аввал помощи Тоҷикистон ба Россия. Чӣ помощ? Помощ ин ки 18 вагон сиалав, 25 вагон чикурӣ, 25 вагон ҳазористан аз тарафи фонди президент, махсусан фонди президенти Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон испанро гирифта дар метроҳо дудғалабо кникеми кӯрактаман шавад дар сентр. Ин минои дар ҷоҳое ки амири коронавирус бисёрае, вабше бисёрае. Дуд кунед, натарсед, дуд кунед. Метавонед дар заводҳо сӯзонед, дуди баланд, дудғалабод кунед. Ин касала мо бояд решакан кунем, решакан. Ман Тоҷикистон бисёр мерам, тарафҳои Ҳисор мерам, дарёи Алмосӣ мерам, тачҳои фасона лавои дарё дам мегирем. Барои чи Тоҷикистон касал нест? Барои ки ҳавои тоза дорад. Барои ки тоҷико касала зарагиранд. Тоҷико вабше чӣ намекунанд. Ман ба шумо тавсия метавонем ки Тоҷикистон равед, ҳавои тоза дорад дар ин карантин. Лекин вале тоҷико границаҳош маҳкама, шумои раҳм наметиҳед. Хая гуфтам ба манам хеле вазир имрӯз туда мегӯ ки Москва таҳти назорати худ қатъӣ бояд карантин то муҳлати будагиш давом ёбад. Ягон кас ягон ҷо наравад, оликои бачаҳоя пешакӣ додан дар кор, магазинҳо фақат кор кунанд, аптека дига ҷо. Фаҳмиди вазир? Сари калат ба хок, чашмат малах нигоҳ кардаси. Ман ҳар яки шумо бо ай кабинетотон ки ҳамин заҳмат кашиди пеши ман набиёед.